استحصالاتی پامیر پروداکشن. غریبچه عاشق ارمانی آرزوها کجا شد نیتا، کجا شد مقصد، کجا شد نقشه های خرسندی تو. غریبچه عاشق кучоки кадагид ёдай бӯи мудмон машонда тираста поридам бархедо парвоз намозишон ба довозата нашидам ба ҷис ромозебима овозат ба фата омадай ҳаёт ноумедам маиси ишқай даст мерава иса умри ҷавонам дурай те дурай ё чама дурай тоҷикистону ма омадам ки яиҷа мебарам фатаи туйта ба очама келин ба хидма ҳаёти хубтар о ғариби лаънат бата лаънат ҳазор бо ай модар фарзанд гирифтӣ ай ошиқ гирифтӣ ё о ғариби лаънат бата лаънати дунё бе дасту пом кади орзум ба пешам рафт рӯи ёб агар ғариб намебидам тарк намекардам ватана болои қасухтама паш намекард матана алло масозам шугр хидр чӣ хеле хуби бо ай мо хафа нашаве ки гилнагор то қахирти хоҳарам тира дӯст медошт партофтиш рафти россия брат бина ватана бо марака деста насият маи ҷанаёмам барои кайфа нашаковӣ маи ҷанаёмам брат барои наташаковӣ маомам ки ба ҷои помахчорни принсиш барам маомам ки хоҳата ранги принсиш барам чӣ мара хидма мефорид омадани мулки хана кор кадан да таги сармо ба як либоси тинак партофта хоби ширина саҳар барвақт хестан руфтани даҳани дари ким кадом християн иҷаи хоб хестан да дастархони ё чагинес ба тона тарки чойда усбетка бихири хез ма омадам ки шашмо места мерам туй мегзаронам бахшиш дер кадам ва ғариби осонес кидат рӯи кидат систинка гирго бисёрай ман намедонистам омадан ма якм борай якм борай ҳам охирон бор майли хате мара киштем ки ман мешам девона ман намехоми телефонам шикастам деволда айса набор кун номер алло салом очаҷон ма билет мегирам ҳамин ҳафта тоҷикистон идов гапгапи хидат доча идов хидат келинков кошки духтари ҳамсояра гуфтам да мегуфтам хоб ози кӯдак дошидай фарзандша ҳамнома мондай бечора ба меди машидай мара дӯст доштай гузашт майли чизе боша насиб да ин насиб бисёри ёра кадранги шона насиба билет дадруни паспорт такси ҳайки садавой хати бачо хайри хуш кунем бад аэропорт модар келина ёфтак румолак даронда килча пихчапоти кадраҳи бачашам мепойдак бача хайри хушка тарафи аэропорт ҳайкад регистратсия уже саши шофёра ҳадакадак ай дига тараф шофёри маст бидак за рулём вақти кам сабаб авария бача дар ғарибӣ ҷон дод шаҳбашаи армони орзу зери хок мебара очаша бигин ҷомаи шаҳини кафан ки напора занг занен ягонта фаҳмонен модари интизорша занг занен фаҳмонен аруси вақти сиёҳша бигин тайёрӣ набина туи хинник меша и туй бе аруса шаҳбача тоқа гур меша. استحصالاتی پامیر پروداکشن. غریبچه عاشق ارمانی آرزوها کجا شد نیتا، کجا شد مقصد، کجا شد نقشه های خرسندی تو. غریبچه